дар толори муассисаи давлатии қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ вохӯрии раиси ноҳияи Зафаробод бо 500 нафар донишҷӯёни ин ноҳия, ки дар донишгоҳу донишкадаҳои олии маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд таҳсил карда истоданд, баргузор гардид. маврид ба зикр аст, ки вохӯрии раисони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо донишҷӯён дар асоси сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тибқи нақшаи тасдиқнамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд сурат гирифта, ҳадаф аз он шиносоӣ бо шароити донишҷӯён, қабули муроҷиатҳои онҳо ва баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия мебошад. зимни баргузории чунин як тадбири муҳим таъкид ёфт, ки ноҳияи Зафаробод дар радифи дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар даврони соҳибистиқлолӣ дар ҳамаи самту соҳаҳо рушд кард. бо дар назардошти он, ки ноҳияи Зафаробод аз қабили навоҳии кишоварзӣ дар мамлакат ба шумор меравад, тӯли 2-3 соли охир маҳз дар асоси таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат ҳолати мелиоративии заминҳо беҳтар гардида, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш ёфт. дар баробари ин, бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, муассисаҳои таълимиву тиббӣ боис ба он шуд, ки имрӯз симои ноҳия хелу зебо ва ҷойҳои корӣ барои сокинон фароҳам гардад. аз ин рӯ аз ҷавонони ноҳияи Зафаробод даъват ба амал оварда шуд, ки донишгоҳро бо сари баланд ба итмом расонида, баҳри пешрафти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ фаъолияти босамар намоянд. ба таъкиди масъулон, соли ҷорӣ ноҳияи Зафаробод тавонист, ки яке аз аввалинҳо шуда, аз иҷрои нақшаи баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат мужда расонад. яъне ҷавонони ватандӯсти ноҳия хизмат дар сафи артиши миллиро қарзи шаҳрвандӣ ва мояи шараф донистанд. рушди соҳаи маориф, таълиму тарбияи насли наврас ва босаводу бомаърифат ба камол расонидани онҳо зери таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қарор дорад. бунёди муассисаҳои таълимии ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир ҷавононро водор месозад, ки чун ворисони гузаштаи соҳибхираду донишманди хеш пайваста баҳри омӯзиш машғул бошанд. дар ҷараёни мулоқот, донишҷӯён бо таклифу пешниҳод ба раиси ноҳия муроҷиат намуда изҳор доштанд, ки ба масъалаи омӯзиши илмҳои замони муосир кӯшиш ба харҷ медиҳанд ва пас аз хатми донишгоҳ ба зодгоҳи худ баргашта, баҳри пешрафти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ саҳми арзанда мегузоранд. дар интиҳо ба чанде аз ҷавонони фаъол сипоснома ва тӯҳфаҳо супорида шуд.